ака акай духтур қурбону чавум ака мана дар 3 солагим аллакай хатна кардаган лозим нест ин одамо мара дуздида овардаган мехоҳанд кушанд халос кун мара акаҷо илтимос қурбону чавум аллакай пулашо дода бисмиллаҳи раҳмони раҳим ака суннати охи ҳамин мара хатна кардаган агар бовар намекунӣ ака ку мана хуб ё худоё ана доин ӯ чиай ёри диҳед бародар бача ту дарахт намебурӣ икати тавара чӣ кор мекунӣ ман беақл бародарам ту ҳастӣ қасам мехӯрам ки 7 пушта тозае бародар хамӯш бош дод бизан хамӯш ёри диҳед хамӯш бош вое худо туро ҳидоят қадар бас кун қариб таом карде